Озодаш кунед, раҳо кунедаш, зудтар озод кунед. Ӯро ба ҳуҷрааш баред. Итоат сардор. Гӯш кунед, шумо хато мекунед. Ман аз хадамоти махсус мебошам. Барои наҷоти ин одам омадам. Хаб кун, ӯро бубаред. Магар як бор намепурсед? Ман барои давлат кор мекунам ва инҷо барои пешгирии суиқасд омада будем. Сар диҳед маро, намебинед? Рафиқам дар ин роҳ қурбон шуд. Боз мунтазири чӣ ҳастед? Бубаред ӯро. Сардор. Ба ман чӣ мешавад? Маро аз ин ҷо бароред, ба ягон ҷои дигар баред. Ҳаёти ман дар ин ҷо дар зери хатар аст. Маҳкумро ба ҳуҷрааш баред. Итоат сардорам, мебарем. Бо диққат бошед, ҳама бояд ҳушёр бошанд. То ҳол ягон наворе нест. Оё нест ягон наворе ки хотимаи корро бинем? Ягон чизро намебинам. Бори дигар кӯшиш кун. Маро дар ин ҷо танҳо нагузоред. Маҷбуран ҳимояам кунед. Нигарон набошед, мо дар ин ҷоем. Оё надидед маро қариб мекуштанд? Ё амниятамро зиёд кунед, ё ин ки ба ҷои дигар баред. Ин хеле набояд шавад. Ором шав, тамом. Ҳамон шахси сохтае ки сару либоси яке аз посбонҳои моро пӯшида буд. Ҳоло ҳам ягон чизро наёфтӣ. О, ёфтам. Бинед, оғои Пикас, шахси одами моро куштааст. Йигит буд. Боз ин йигит ба муқобиламон баромад. Аз куҷо? Чӣ хел ба он ҷо даромад? Як дақиқа сабр кунед. Танҳо як дақиқа. Гӯш кунед, ман ҳамаро шумо мефаҳмонам. Ман корманди хадамоти махсуси давлатиам. Рафиқам дар ин роҳ шаҳид шуд. Сар диҳед маро. Хоҳиш мекунам. Роҳ гард, дар он ҷо ҳар чизе ки гуфтанӣ дорӣ мефаҳмонӣ. Худовандо. Кани хез меравем. Маро ба куҷо мебаред? Қумондон туро дидан мехоҳад. Мавҷ пайдо шуд. Ина бин. Чӣ шуд? Мавҷи камере дар айнак буда пайдо шуд. Бин, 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 бин. Ин Бердан аст. Чӣ хел аз дасти онон наҷот ёфт. Бердан, Бердан, шеракам, маро мешунавӣ? Зудтар ин корро тамом кун, Бердан. Охирин имкониятамон ту ҳастӣ. Мисли як қаҳрамон ин корро тамом кун. Зудтар. Гӯш кунед, ба шумо мегӯям ки кори хато мекунед. Роҳгард. Бародар, гӯш кун. Ман коргари давлатӣ мебошам. Ба ин ҷо омадам то ин ки суиқасдро пешгирӣ кунам. Зуд маро ба назди қумондонатон бубаред. Зудтар. Қумондонро ба ин ҷо зер занед. Гӯш кун, бародар. Маро мефаҳмӣ ё не? Монед ақаллан телефон кунам. Роҳгард. дастгир кунед. Сар диҳед, шумо дар мавриди ман хато мекунед. Ӯро дастгир кунед. Вай қотил аст, вай хоин аст. Шумо маро мефаҳмед ё не? Ӯро дастгир кунед. Он одамро дастгир кунед, вай хоин аст. Бале, олиҷаноб. Аввал як ҳамла шуд, онро пешгирӣ кардем. Баъд ду шахс дар ниқоби истихбороти махсус шуда ба дарун даромадан хостанд. Онҳо ҳам дар дастамон мебошанд. Хуб шудааст, олиҷаноб. Қумандонам, аз мавҷ қабулкунан мавҷеро доштем. Ба берун хабар медод. Чӣ хел мавҷ? Ба гумонам ки камераи махфист. Имкон дорад. Дар ин ҷо алоқаи интернетӣ нест. Бо интернет ҳам алоқа кардан имкон дорад. Шахсе ки рамзҳоро намедонад, пайваст шуданаш гумон аст. Дар ҳол чизҳои кофту кобиро ба кор дароред. Кани бубинем ҷосус ҳаст ё не. Ҷуста истодаем, қумандонам. Маълум ки то ҳол аз пайи ин кор мебошанд. Бо диққат бош. Маро гӯш кун. Агар лозим шавад аз берун мадад талаб мекунем. Итоат, қумандон. Биё меравем. Ба куҷо меравем? Ман туро намешиносам. Ба ягон ҷой ҳам намеравам. Фақат қумандон биёяд, баъд меравам. Қумандон ҳоло машғул аст. Дар амният мушкилӣ аст. Ба дигар ҷо меравем. Ин кӣ бошад? Одамҳои мо? Ту кӣ ҳастӣ? Зудтар, шеракам, зудтар корро тамом кун, зудтар тамом кун. Зудтар, дилам аз кор мемонад. Не, ту посбон нестӣ. Эй, гӯш кунед, илтимос, маро гӯш кунед. Шумо маро раҳо кунед. Он одамро дастгир кунед. Маро сар диҳед, ба қумандон вохӯрам. Ӯ маро ҳақ мешуморад. Эй, бисёри бад гап задӣ. Ин тавр бошад, аз худатон гира кунед. Одам бар ин аз шумо хоҳиш кардам, фаҳмидан нахостед. Агар оромона мурдан хоҳӣ, муқовимат накун. Ёрӣ диҳед, ёрӣ диҳед, ягон кас ҳаст? Ёрӣ диҳед. Барои хизматҳои кардаат ташаккур, лекин вақти ту тамом шудааст. Ист, гӯш кун, ман ба шумо хизмат мекунам. Ҳама бо гӯшра бидавед, дар он ҷо касе ҳаст. Зудтар бошед, зудтар, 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 зуд. Хизмат мекунам, накушед, хато мекунед. Ман ба ватани худам хизмат мекунам. Куштани ман ба шумо чизе намедиҳад. Хато мекунед. Аслан ту хато кардӣ. Ман одами давлат нестам. Баръакс, шахсе мебошам, ки дар вақташ барои туро сардори курдҳо таъин карданам кӯшиш карда будам. Акнун онҳо туро намехоҳанд, яъне ки ҷасади мурдаат бисёртар арзиш дорад. Исто, ин хел намешавад. Ҳуввияти маро ин хел нест карда наметавонед. Исто, агар ман дар дохили ин кор набошам, дар тамоми минтақа гапи ягон кас намегузарад. Ман шоҳи ин корам, бе ман намешавад. Ман ягона сардоре мебошам, ки хаёлоти садсолаи давлати шуморо пойдор мекунам. Моро мебинед? Зудтар, шеракам, зудтар корро тамом кун, зудтар тамом кун. Ҳоло вақти куштанам омад. Беҳуда даҳонатро монда накун. Ай! Ист, ҳаракат накун. Ӯро дастгир кунед, дастгир кунед. Инро дастгир кунед. Э, бало санат, туф бар коратон. Бубаред. Кани роҳгард. Эй, боз ҳамин игит. Ӯро мекушам. Пора карда ҷасадашро ба назди сагҳо мепартоям. Мебахшӣ, нофаҳмӣ шуд. Моро аз як балои бузурге наҷот додӣ. Йигит, наметавонад. Ба он ҷазира чӣ хел даромад? Имкон надорад. Чӣ хел даромада бошад? Нақшае ки моҳҳои дароз кашида будам барбодаш дод. Ӯро мекушам. Чизе шавад нашавад, ӯро мекушам. Пуштибони ӯ касе ҳаст. Касе бошад, фарқаш нест. Намедонам, аммо меёбем. Ором шав. Ҳамаи кор барбод рафт. Асло ғам нахӯред, оғои Пикас. Ин дафъа онҳо ғолиб баромаданд. Дафъаи дигар мо бурд хоҳем кард. Биё, биё, аз ин ҷо меравем. Мо меравем. Ҳамаи чизро аз ин ҷо нест кун. Ягон нишонае бояд намонад, фаҳмидӣ? Майлаш, сардорам. Ман ҳам бо шумо равам. Ту мунтазири хабари ман шав. Марҳамат. Хона хеле зебо аст, Нурбону. Медонед чӣ? Ман ҳатто ҳаммоми алоҳида дорам. Не? Ба худо. Хӯрокҳоро маъқул кардед, бачаҳо? Дар ҳақиқат бисёр болаззат шудааст. Нӯши ҷонатон шавад, нӯши ҷонатон. Марҳамат. Ба ҳама иштиҳои таом. Ташаккур. Алперин, ту чӣ хелӣ? Маро нарасед. Алперин, беудобӣ накун. Ба худо айб аст, Алперин. Чӣ кор кардед? Ҳал кардед? Қариб ки ҳал кардам. Биё, дар боло гап мезанем. Бачаҳо, ба шумо иштиҳои таом. Як лаҳза. Маъқул шуд? Ба куҷо меравӣ? Ба утоқам меравам. Хона маъқул шуд? Чӣ шуд? Ягон хатогӣ нашуд? Не, не, нашуд. Ҳамааш хуб мебошад. Бисёр хуб. Корро буд кардем. Ӯро ҳамроҳи дӯконаш сӯзондем. Ягон пай намонд. Оҳ, хуб кардед. Ҳолатон аз ин бадтар шавад. Ой, аҳмақон, ҳоло шумо мебинед. Ба акаи Ниёзӣ бояд занг занам. Апа, телефонатро як дақиқа Чӣ деҳ. кор мекунӣ? Моҳӣ меқапам. Бо телефон чӣ кор мекунам? Ба кӣ занг мезанӣ, гуфтам? Вай, нав ва ёдам омад. Дафтарамро дар синф фаромӯш кардам. Бояд ба Толга занг занам. Майлаш, хайгир. Бисёр гап назан. Майлаш, майлаш. Мо ҳозир ба амният меравем. Оиди оғои Ченг якчанд саволе дорем. Марҳамат. Рӯзҳои охир ягон кас шуморо таҳдид мекард? Не, дӯсти бисёр надошт, лекин душман ҳам надошт. Акаи Ниёзӣ, ман Алперен. Боз Орзу ба хона омад. Ба гумонам ки одам куштанд. Дуконро ҳам сӯзонданд. Алперин, ту бо ин гап чӣ гуфтан мехоҳӣ? Бо гӯшҳои худам шунидам, акаи Ниёзӣ. Ба худо ки. Алперин, маро хуб гӯш кун. Агар дар дастамон далел набошад, онҳоро ягон кор карда наметавонем. Эй, акаи Ниёзӣ, ба ту мегӯям ки шунидам. Чӣ хел карда наметавонед? Ором бош, Алперин. Ту худатро намоён накарда ахборотро ҷамъ кардан гир. Мо бошем аз пайи далелҳои гуфтаи ту мешавем. Лекин фаромӯш накун, боз саратро дар бало наандозӣ. Уф, эй, ин чӣ хел адолат мебошад, акаи Ниёзӣ? Майлаш, акаи Ниёзӣ. Сабр кун, дада, каме дигар монд. Ту иншолло наҷот меёбӣ. Алперин, ту дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ? Моҳӣ меқапам. Ту гиря кардӣ? Боз чӣ шуд? Ҳеҷ чиз нашуд. Гиря накардам. Мард гиря намекунад. Ҳарчӣ набошад, дадашро ёд кардааст. Каме бо ту суҳбат кунем. Чӣ гуфтӣ, а? Алперен? Чӣ шуд, ҷони апа? Боз барои чӣ гиря мекунӣ? Ман гиря накардам. Маро ба ҳоли худам гузор. Зиқ нашав. Ба наздики амаки Наҷиб озод мешавад. Дада, ту дар куҷоӣ? Биё акнун. Илтимос, баро аз он ҷо. Туро бисёр ёд кардам. Шавҳари шумо доғи судӣ дорад? Як маротиба барои дуздӣ маҳбас шуда буд солҳои пеш. Шавҳарамро туҳмат карда буданд. Ягон бор алайҳи ягон шахсият иғво кардааст ё на? Не, не, чӣ хел иғво, не. Комиссарам, дукон сӯхта нобуд шудааст. Он чӣ ки пайдо кардед, бо озмоиш равон кунед, фаҳмо? Чизе наёфтем, ҳамаш хокистар шудааст. Ту чӣ, навкор ҳастӣ магар? Бале, навкорам. Маълум аст. Он чӣ ки ёфтед, ба озмоиш ҳатман равон кунед. Аз даруни онҳо албатта ягон чиз ёфт мешавад. Итоат, комиссар. Дар хона ягон чизро пинҳон накардааст? Не. Хуб, майлаш. Рафтем, Волкан, дар ин ҷо корамон тамом шуд. Майлаш, меравем. Саломат бошед. Як лаҳза. Рӯзи гузашта дар дасташ як қутӣ буд. Барои пинҳон кардан ба ман дода буд. Ҳоло он қутӣ дар куҷост? Дар дарун. Метавонед ки ӯро биёред? Майлаш. Ҷанобе ки меояд ки аст? Яке аз қаҳрамонҳои афсонавии истихборот, ки ин давлат ӯро тарбия кардааст. Номаш чи аст? Беҳтар аст ки надонӣ. Агар хоҳӣ ки ӯро шиносию зинда монӣ, дигар савол надиҳ. Хуш омадед. Хуш бошед. Номатонро қаблан шунида будам. Бо шумо шинос шудан бароям шараф аст. Ин шараф ба мо тааллуқ дорад. Олиҷаноб, хуш омадед. Шераки ман, кори кардаи имрӯзаи шумо чанд сол пас вирди забонҳо мегардад. Мегӯянд, ки тақдири ин кор ба дасти онҳо буд. Шахсоне ки барои ватан ҷон доданд, таъна задан зеб надорад. Аз шумо миннатдорем. Ҳамааш бо ҳидояти шумо буд, олиҷаноб. Мебахшед. Вақте ки дар ин ҷо ҳодисаи нохуш рух дод, рафиқон маҷбур шуданд, ки ин амалро анҷом диҳанд. Дар ниҳояти кор ӯро кушта натавонист. Боқии кор муҳим нест. Ҳоло ӯ дар куҷост? Ӯро ба як ҳуҷраи махсус бурд. Аз ин пас ҳимояи ӯ бар дӯши мост. Аз Анқара фармон додаанд. Итоат, албатта. Бе ин ҳам ба мо хабар доданд. Агар ягон хоҳиш дошта бошед, дар хизмат мебошем. Шахсе дар ҳадафи мо буда зери суол аст. Ба мо ягон макони суҳбаткунӣ нишон диҳед. Илова бар ин, набояд дар ҳудуди кишвар ва берун аз он касе ин ҳодисаро нашунавад. Нигарон набошед. Худам шахсан сару кор мегирам. Рафиқон, шумо ҳамроҳи қумандон равед. Собит дар куҷост? Ӯро ба сардхона бурдан, олиҷаноб. Охирон маротиба ӯро дидан мехоҳам. Марҳамат, олиҷаноб. Пикас, биё. Чуноне ки мебинам, хизмати мо туро хушҳол кардааст, Миникая. Ҳаргиз инро хушҳолӣ нагӯед. Ба ту мужгаи калоне дорам. Чӣ будааст? Пуштибони йигитро ман ёфтам. Рост мегӯӣ? Чӣ хел ёфтӣ? Аз саҳифаҳои гардолуди таърих, аз газетаи пешин. Ин одам кӣ будааст, Миникая? Одам бар ин гап зан. Ин одам кӯпик аст. Аз ҳама дида мағзи сари дурахшон дорад. Дар 30 соли охир дар Туркия чанд лоиҳае ки муҳим аст, ин одам дар он шарик мебошад. Маро девона накун. Одам бар ин гап зан, Кая Миник. Марҳамат, марҳамат, ҷаноб, гузаред. Ана қаҳрамони асосии филми шумо, ҳамон қаҳрамоне ки то ин дам туро гуфта истодаам, оғои Мазҳар. Чӣ хел шуд? Худашро фидо кард, олиҷаноб. Дар лаҳзаи охирин худашро ба пеши тир партофта ӯро наҷот дод. Аз ӯ пурсидам, ки барои чӣ ин корро кардӣ? Барои ватанам, гуфт. Собит худашро барои мардуми ин мамлакат ҷонашро фидо кард. Ӯ ҷонашро барои турку курду лазу черкезу бошнак дод. Гӯраш пурнур шавад. Худо биёмурзад. Омин. Барои вохӯрӣ омода ҳастем, олиҷаноб. Аз шумо якчанд хоҳиш дорам. Марҳамат. Фавран аскарони маҳбасро иваз кунед. Чӣ хел? Бо фармони Анқара акнун тамоми корҳо бар ӯҳдаи ман мебошад. Ин чӣ хел мешавад? Бояд қувваи одамҳое ки ба ин ҷо алоҳида алоҳида ду нафарашонро дароварданд, онҳоро хубтар бифаҳмем ва гумонам ки онҳо боз ягон нақшаи дигар ҳам доранд. Барои шахсони муқобили мо ташкилот чӣ мебошанд? Ин ҳуҷҷате ки аз Анқара омадааст, пешгириҳои нави амният мебошад. Шумо инро баррасӣ кунед. Мо ба вохӯрӣ меравем. Хуб шудааст, олиҷаноб. Ман ҳам як хоҳиш дорам. Марҳамат. Бародари шаҳидамонро аз ин ҷо бо урфу одати худамон бурдан мехоҳем. Ҳар чизе ки аз дастамон ояд мекунем. Ташаккур. Меравем. Гӯш кун, соли 93-юм. Оё ин одамро мебинӣ? Шахси дар пушти Тургут Озал буда. Бале. Оё ин ҳамон адмирале нест, ки тайёрааш худи худаш бо оғои Мазҳар рафиқи наздик буданд. Ана бин, дар пушташон ки аст? Ҳамон одам аҷоиб. Ест, давом дорад. Дар ин ҷо ҳам ҳаст. Вай, вай, вай. Ин оғои Мазҳар Пикас қариб буд, ки масъалаи террорро аз решааш канда нобуд мекард. Ҳамаи он нақшаҳое ки доранд, фикрҳои ин мард аст. Ӯ одами истихборот мебошад. Солҳои дароз аст дар хизмати онҳост, аммо касе онро намедонад. Худашро бисёр хуб пинҳон кардааст. Ман боз як чизи дигар ёфтам. Бин, боз чиҳо аст. Дар ин ҷо бошад бо ташкилоти қувваҳои мусаллаҳ аст. Бин, бин, бин. Вақте ки дар Босна зидди сербҳо муҷодала мекард, дар Афғонистон зидди хизматрасониҳои махфӣ муҷодала кардааст. Ин одам ку Пикас? Бас кун, оби даҳонат мерезад. Ту мухлиси ин одам шудаӣ. Чӣ хел нашавам, Пикас? Ин одам худаш як давлат аст. Пас чӣ кор мекунем? Ҳоло мо амалҳои солҳои 1993 оғои Мазҳарро хуб кашф кардем. Қадаҳи раиси ҷумҳурро то ҳол пинҳон кардам, хотира гуфта. Шахсе ки ин қадаҳро ба ман додааст, то ҳол дар давлат фаъолона кор мекунад ва ҳамеша дар фармонҳои мо омода аст. Дар ин давлат аз ҳама хатои калонро такуннаилӣ кард. Ҳалли масъалаи курдҳоро ташкил кард. Оё 200-сола нақшаи моро барбод додан ба ту мондааст? Ҳоло ист. Хурусе ки пеш аз ту фарёд мезанад, сарашро мебуранд, ҳамин хел не? Бале. Он вақтҳо дар пушти он ягон қуввае набуд. Одамонамонро ба чандин гурӯҳ мисли чап, рост, сунни, шия, турку курд тақсим кардем. Баъзеро мансаб додему дигареро фиреб, боқимондаро мискин кардем. Аммо дар пушти шахсони ҳозира як қувваи муаззам мебошад. Одаме намеёвем ки хушрӯ истифодааш барем. Пас чӣ кор мекунем? Ин маротиба дар пушти ҳалли масъалаи курдҳо кӣ буданро ба ту нишон медиҳам. Ана бин, Озал рафт, ба ҷояш дигаре омад, аммо як чиз иваз нашудааст. Вай, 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 боз оғои Мазҳар. Бале, боз ӯ. Адмирал Билтис рафт, ба ҷояш дигаре омад, аммо боз Мазҳар истодааст. Фаҳмидӣ, Пикас? Фаҳмидам. Нақшаи муҷодала ва ҳам террорро оғои Мазҳар ташкил кардааст. Худи худаш мисли як хаёлоте зиндагӣ мекунад ин шахс, Пикас. Дар ҳамаи кор ин одам аст, аммо дар ягон ҷо пайи ӯ нест. Қариб буд ки моро ба зинда набудани ӯ бовар мекунонданд. Хаёлот, ҳа? Оғои Мазҳар. Бале. Гӯш кунед, ман ба шумо хизмат карда метавонам. Модари ман ҳам турк буд. Хеле тӯл кашид, ҳамин тавр не? Мазҳар Сой Аслан, туро ин гуна дидан дар ақлам намеомад. Гумон мекардам, ки ту ин корҳоро бас кардаӣ. Барои ин гуна гумон карданатон бисёр кӯшиш кардам. Агар мисли шумо бар ин одамон набошанд, давлат маҳкумаро бисёр бо мушкилӣ ҳимоя мекунад. Дар қайди ҳаёт мебошӣ, ягон мушкиле нест. Шахсоне ки туро куштан мехоҳанд, дарди онҳо фитна андохтан байни турку курдҳо нест. Инро худат медонӣ. Онҳое ки туро сардор интихоб карданд, аз оне метарсиданд, ки ҳамаи маълумотҳои медонистагиятро мефаҳмонӣ. Барои ин сӯи қасдро ташкил карданд. Инашро мунтазир набудам. Ваъдаҳое ки ба ман доданд, ин хел набуданд. Ба ҳар ҳол, баъд аз ин бо шумо гуфту шунид мекунам, ҳамин хел не? Мо танҳо бо миллат гуфту шунид мекунем. Ба дигар миёнаравҳо эҳтиёҷ надорем. Хотири ман агар набошад, ҳама ҷоро хун фаро мегирад. Халқ акнун ноҳақиҳои ҳамаи табаддулотҳоро бо чашми худ дид. Сунниҳою шиаҳою курдҳою туркҳо ҳам ҳама ба хулосае омаданд, ки ҳуқуқу озодиҳои якдигарро набояд поймол кард. Фаҳмиданд, ки бехунрезӣ ҳам соҳиби давлати демократӣ ҳам мешаванд. Мисоли референдум аён аст. Ту ин миллатро намешиносӣ. Ин миллат акнун ҳамаро дарк мекунад. Барои ҳамин на туркҳо ва на курдҳо бозичаи шумо намешаванд. Вақте ки дар лисей будӣ, ҳама вақт ҳамин хел сухан мекардӣ. Аммо ман имрӯз сардоре мебошам, ки давлатҳои калон мунтазири фармони мананд. Ин қадар воҳима накун. Касе ки сохтааст, ҳиссаи калон аз они ӯст. Сухан аз они онҳо мебошад. Чӣ гуфтанатро мефаҳмам. Адвокатҳои ман, рафиқоне дар кӯҳистон будам, баъзан суханонамро гӯш намекунанд. Ин коре нест, ки воҳимааш кунем. Бо ту сафсата карданӣ нестам. Дар сохтори гурӯҳҳо мухолифат бо сардор намешавад. Дар ҷояш ӯро мекушанд. Агар аз уҳдаи кор набарояд, раис дигар кас мешавад. Онҳо пеш аз 12 сентябр туро нагузоштанд, ки гурӯҳи худатро ташкил кунӣ. Пеш аз инқилоб сардори гурӯҳи мухолиф барои гапро гӯш накардан дар вақти табобат дар Брюссел кушта шуд. Сардори гурӯҳи динӣ ҳам барои суханро гӯш накарданаш дар як амалиёт дар қасраш кушта шуд. Пеш аз инқилоб туро ба хориҷа равон карданд ва инқилобчиён туро барои фаъолияти миллӣ дар ҳабсхона қасдан шиканҷа карданд, ки халқ инро фаҳмид. Бале, аммо онҳоро ҳам истифода карданд. Гурӯҳе ки барои ман сохта буданд, ҳокими ягонаи он шуданд. Гӯш кун, муҳтарам Пикас, маро хуб гӯш кун. Ман медонам, ки ба мо чӣ лозим аст. Чӣ лозим будааст? Дуюм ҳаракати соли 1993. Наҷоти мо ин аст. Инқилоби пӯшида. Чӣ хеле ки он вақт як хел чизҳоро бурида партофта будем, имрӯз такрор мекунем. Аввал уғурмумчӯ, баъд қаҳвачӣ, Ашраф Битлис, баъд Озал, ҳодисаи 33 афсар, башмакбак, дадимак. Оҳо, ҳисоб кунӣ тамом намешавад. Чӣ рӯзҳое буданд. Он вақтҳо дасту пои Мазҳар шикаста буд. Дар 17 сол худашро ҷамъу гир кард. Ҳоло вақти ҳамон корҳои пешинаамон омадааст. Кардан дар кор, Каяминӣ, кардан дар кор. Аз даҳонаш шарбат мерезад. Номашро ҳам амалиёти 93 мегузорем. Ман қувваҳои сиёҳро омода мекунам. Қувваи сиёҳ гуфтӣ? Якум бор мешунавам. Агар ту нақша дошта бошӣ, мо ҳам барои худамон нақшаҳо дорем. Ин нақшаи мо тавассути иғвову дасиса, тафриқаандозони хунхӯр алайҳи қонуни нави истихборот ва мақомоти давлатист. Ин нақша мисли артиши хурд аст. Не, хурд нашавад, Пикас. Мумкин бошад мисли армияи Наполеон шавад. Хайр, фикр кардем, ки ин корро сар кардем. Пас ин оғои Мазҳари хаёлиро чӣ кор мекунем? Надимро занг задам, Пикас. Чӣ хел? Қонуни тиллоиро фаромӯш кардӣ, Пикас. Панҷарае ки халқ дар он ҳақиқатро мебинад, навор аст. Бо телевизион чӣ хеле нишон диҳанд, он ҳақиқат мешавад. Эй, наворҳои суиқасд алайҳи шахси дар ҷазира бударо меёбем. Наворҳое ки барои нафъи худамон мебошад, гирифта ба органи шабакаи сиёҳи худамон равон мекунем. Вақте ки ҳама ба нашрҳои сиёҳ рӯбарӯ шудаанд, тамошобинон ба саҳна мебароянд. Ҳама ҷо зери хун мемонад. Фаҳмидам, фикри хуб. Албатта, фикри хуб. Ба онҳо нишон медиҳӣ, ки гӯё ин амалиёти суиқасдро давлат кардааст. Рост ба Йигит ва Мазҳар ҳавола мекунем. Агар навори онҳоро гунаҳгор нишон диҳад, маҷбур мешаванд, ки худашонро ҳимоя кунанд. Давлат бошад барои мадади онҳо дасткашӣ мекунад. Онҳоро ба сари суд мебароранд. Ҳамин тариқ ба дасти мо биафтад. Ту як шайтон аз Дикаяминӣ. Нақшаи олӣ аст, нақшаи олӣ. Оё газетаи сиёҳи ту ин корро карда метавонад, а? Э, бача, гузарондӣ. Сифати онҳо дурӯғро рост нишон додан аст. 30 сол аст, ки он корро мекунанд ва бисёр ҳам фаъол мебошанд. Аз сухани ман намебароянд. Чизе ки гӯям, дар вақташ мекунанд. То ба имрӯз онҳо маро пайравӣ карданд. Баъд аз инам пайравӣ мекунанд. Гурӯҳҳои террористӣ танҳо корҳои давлатҳои бузургро ва дар нақшаҳои сиёсии онҳо бозӣ мекунанд. Оё ту ягон маротиба дидаӣ, ки давлат гурӯҳи террористиро ташкил кунад? Албатта, гурӯҳи террористиро давлат ташкил намекунад. Барои ташкил кардани ин давлат 90 сол пеш қарор карда шуда буд, аммо дар он замон кадрҳое набуд, ки давлати курдро ташкил кунанд. Ҳозир курдҳои жон мисли собиқ курдҳои жонанд, ки туркҳои жон муваффақ шудаанд. Не, туркҳои жон давлати навро ташкил накарданд. Онҳо танҳо сабаб шуданд, ки як давлати бузургро нобуд кунанд. Халқ 100 сол шуд, ки азоби ин нобудиро мечашад. Иншоалло, ки курдҳо ҳам 100 соли дигар ин азобро намекашанд. Ояндаи дунё пора шудан не, дунёе мешавад, ки ҳама иттифоқ мешаванд. Ҳеҷ иваз нашудаед, оғои Мазҳар. Аммо ту аз вақте ки бо духтари он истихборотӣ хонадор шудӣ, иваз шудӣ. Дар литсей чанд бор дидам, ки ту намоз мехондӣ. Ман як миллати набударо офаридам. Мутаассифона, на маънои миллатро медонӣ, на маънои офариданро. Офаранда ба мо насиб кард, ки дар тӯли 1000 сол бо туркману курду черкезу лаз як миллат шудем. Миллат офарида намешавад, балки сохта мешавад. Sevda düştü içimize. Her şey önce yüce vatan için dedik. Чӣ хеле ки хосте, тобутро бо парчам рӯйпӯш кардем, оғои Мазҳар. Bileğimizle yendik. Gücümüzü haktan aldık. Kor ateşlerde yandık. Лаҳзаи ҷон доданаш аз пеши назарам дур намешавад. Барои ватан ҷонашро медодагӣ кас намемурад, йигит. Оё ту ягон бор нашунидаӣ, магар Юнус мурд гуфта салла медоданд? Мурда ҷисм аст, ошиқон намемиранд. Ошиқони ватан ҳам намемуранд, шаҳид мешаванд. Мурда дигар асту шаҳид дигар. Агар ман он ҳарифро мекуштам, гӯё як ҳайвонеро мекуштам, ҳамин тавр. Ӯ аз ҳайвон дида пасттар аст, фарзандам. Хайр, майлаш. Барои ҳамаи ин корҳоятон ташаккур. Саломат бошед, олиҷаноб. Ҳисом! Ман хоб мекунам. Шаби хуш. Марҳамат ака, гиред. Ташаккур. Акай Наҷиб, ин қадар бисёр фикр накун. Иншоаллоҳ ки кӯдаконатро боз мебинӣ. Агар чое ки Синон бар ман кандааст, онро исбот кунам. Нигарон набош. Ба ту чунин маълумоте медиҳам ки ҷилави падари занат дар дасти ту мешавад. Ӯро дастгир кардан осон мебошад, аммо аз ин ҷо баромадан мушкил аст. Сабр кун, бародар, поёни шаби сиёҳ сафед аст. Наҷиб сардор, ба наздатон одам омадааст. Ба хайр аст? Кӣ мебошад дар ин соат? Ҳушёр бош, боз фиреб нахӯрӣ. Эҳтиёт кун. Як ҷони тоқам мондааст. Ҷонамро ба осонӣ намедиҳам, Селами бародар. Сардорам, шаб бахайр. Бахайр аст, Ниёзӣ. Хобат гурехт дар ин нимшаб. Вақте ки шумо дар маҳбас бошед, ба чашмони мо хоб меояд магар? Ана бинед, ба шумо чиро нишон медиҳам. Оё савдои филм сар кардӣ чӣ? Не, сардорам. Чен гуфт ки як таъмирчии корро сар кардааст ва як филме ба навор гирифтааст ки шуморо метавонад аз ин ҷо барорад. Филме ки маро аз ин ҷо мебарорад? Бале, сардорам. Ана бинед. Филме ки таъмирчӣ ба навор гирифтааст. Ана ӯ маро омада истодааст. Аз ин ҷо касе садо медиҳад. Дидед? Пас он корро тамом мекунанд. Алперин хабар дод. Ченг аз падари зани шумо бо роҳи иғво пул хостааст. Мо ҳам ба дукони Ченг рафтем, аммо дукон ва соҳибашро сӯзондаанд. Як диски сӯхтаро ёфта ба марказ бурдем. Рафиқон бошад озмоишро давом дода истодаанд. Шербачаи ман, пас ин филмро аз куҷо ёфтед? Ба занаш васият кардааст ки агар ба ман ягон ҳодисае рух диҳад, ин нусхаи дискро ба полис диҳед. Хуб, чӣ хел филми рӯ ба сӯи озодӣ маъқул шуд, сардорам? Дар рӯйхати беҳтарини филмҳоям дар ҷои аввал меистад, Ниёзӣ. Каме хунолуд мебошад, аммо қоидаи ин кор ҳамин аст, сардорам. Бин, чӣ хел? Худам маъқул кардам. Дугонаҷонам, либосҳои хеле зебо. Ба ман бисёр маъқул шуд. Ҳамроҳи апаи Орзу интихоб кардем. Чизеро ки маъқул кардам, ба нархаш нигоҳ накарда харид. Бисёр ҳам шинам. Ин курта ба ту зебидааст. Фонди хонум Азиза бароям идрорпулӣ ҷудо мекунад. Олӣ, духтари худодод будай ки ин хел хешу табор дорӣ. Бисёр ҳам одами хуб мебошад. Ба апаи Орзу гап задам. Ба ту ҳам идрорпулӣ ҷудо мекунад. Бас кун, апа. Очаам мурд, дадам дар маҳбас. Чашми ту бошад дар пулу мол аст. Ба донишгоҳ ҳар рӯз бо як либос рафтан намехоҳам. Ту намефаҳмӣ, Алперин. Ту намефаҳмӣ, апа. Чашмҳоятро кур кардам. Беҳуда гап мезанӣ, Алперин, беҳуда. Мегӯӣ ки очаамро бобоям кушта бошад. Очаамро накушта бошад, ҳа? Дадамро ба маҳбас равон кардааст. Пас Алперин аз ин филм бохабар мебошад. Мисли детектив кор мекунад, офарин. Ниёзӣ, телефонатро бидеҳ. Марҳамат, сардорам. Садои фарзандҳоямро як бор бишнавам. Алло? Духтарам Нурбону. Дада, ин шумоед? Манам, духтарам. Гуфтам ки як бор садоятонро шунавам. Чӣ ҳол доред? Алперин чӣ хел мебошад? Алперен ҳам хуб аст дада. Ҳамаамон хуб мебошем. Шуморо бисёр ёд кардем. Телефонро ба ман деҳ. Уф, Алперен гап зада истода. Ту рафта ба либосҳои нават гап зан. Алло, дада? Алперен, писари қаҳрамони ман, чӣ ҳол дорӣ? Хубам дада, шумо чӣ хелед? Ман бисёр хуб ҳастам. Акаи Ниёзият корҳои кардаатро фаҳмонд. Бо ту чӣ қадаре ки ифтихор кунам кам аст. Э, дада, охир ман писари кӣ ҳастам? Бо шарофати ту аз ин ҷо ки баромадам, ҳар дуятонро ба серӣ ба оғӯш мегирам. Ту апа дар хаёли ман ҳастед. Шумо ҳам дар хаёли ман ҳастед дада. Аз он ҷо ки баромадед, ҳаргиз ҷудо намешавем. Дигар ҷудо намешавем, писарам. Иншолло дар як муддати кӯтоҳ бо якдигар мерасем. Аммо бо диққат шав. Ба бобоят оиди баромадани ман аз маҳбас ҳамон хел рафтор кун, ки гӯё ноумед ҳастӣ. Ҳамин тариқ агар аз ту гумон барад ҳам эмин намешавад. Ба апаат ҳоло ягон чизро нагӯй. Малаш дада, нигарон набош. Ман корамро идома медиҳам. Роҳи туро нигаронам. Шаби хуш дада. Дар паноҳи Худо бошӣ, писарам. Сардорам, иншолло фардо аз ин ҷо мебароед. Фарзандҳоятонро мебинед. Иншолло, Ниёзӣ, иншолло. Ана сар мешавад. Тамошобинони муҳтарам, як хабари муҳими рӯз ба меҳмони ин хабари мо Баскун Каяминик мебошад. Суханро дароз накарда бо як хабари мавзӯъро оғоз мекунем, ки Туркия ва дунёро ба ларза меорад ва ин хабарро дар ягон шабакаи дигар ҳам нахоҳем ёфт. Дирӯз тақрибан дар ҳамин соатҳо суиқасд алайҳи парвандаи дар ҷазира буда анҷом ёфт. Ҷаноб, оё ин овозаҳо ростанд? Чӣ мегӯед? Ман нафаҳмидам. Кӣ гуфт ин овоза аст? О, ин ҳақиқат аст. Бале, тамошобинони гиромӣ, ҳоло бошад ин амалиёти суиқасдро қадам ба қадам ба шумо пешкаш мекунем. Аммо баъд аз рекламаҳо бо шабакаи мо бимонед. Оли ҷаноб шудааст, бовариам намеояд. Аз ту тарсидан дар кор. Шахси бузургӣ. Ҳоло ист, ин ягон чиз нест. Мебинӣ чӣ корҳоро анҷом медиҳам. Офарин. Дар ин маврид ба дӯши мо чӣ меафтад? Аз мо чӣ мехоҳӣ? Мехоҳам ки ту ҳам яке аз иштирокчии ин кор бишавӣ. Ҳоло одамҳои ҳизбӣ мисли дег мебошанд. Оё Каямини чӣ гуфта буд? Рафта онҳоро дар 1000 дараҷа биҷӯшон. Бирав, бирав, кани коратро бинем. Ба чашм. Вақте ки рафти Лайлоро ҳам бо худат гир, фаҳмидӣ? Кани биё, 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 биё. Даҳонатро кушо. Кушо. А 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 а. Умратон то ин ҷо будааст, рафиқон. Роҳи дигар надоред. Акаи Собит, барои чӣ ин тавр кардӣ? Оё ин кори кардаат меарзид? Барои ватанамон меарзад, игит. Барои ин ватан ҳар коре ки кунем меарзад. Собит, чаро барои он одам ҷонашро фидо кард? Чӣ гуна пеши роҳи тиро гирифт? Хайре, барои он одам не, барои ин ватан, барои ин давлат, барои ин миллат худашро фидо кард. Хайрӣ, агар ту мебудӣ, мисли Собит ҷонатро фидо мекардӣ? Ба ҳар ҳол гумон намекунам. Аз ғамгинӣ мекафам. Хайрӣ, ягон ҷои ғамгинӣ нест. Ӯ барои корашро комил кардан худашро фидо карда бошад, ту ҳам барои кори хуб худатро фидо мекунӣ. Агар лозим шавад, мисли ӯ мемурӣ. Алло. Оғои Мазҳар, зудтар телевизорро равшан кунед. Ҳоло боз бо меҳмони имрӯзаамон Кай Амини якҷо мебошем. Тамошобинони муҳтарам, ана наворҳои ҳамон суиқасди бузургро тамошо кунед. Ин кор бисёр бад шуд. Маро аз телефони амният бо сарвазир пайваст кунед. Оқибати ин амалиёт чӣ мешавад? Оқибаташро намедонем. Мақомоти давлатӣ то ҳол ягон сухане накардааст. Баъд аз ин соат зинда будан ё ин ки мурда будани шахси дар ҷазира муҳим нест? Қувваҳои манфӣ ба ин гуна маҳбасҳое ки амнияташон дар сатҳи олӣ буда даромада суиқасд мекунанд? Асли фалокат дар ин ҷо мебошад. Шумо чӣ гуфтанед оид ин мавзӯъ? Одарзабонат садқа, ин амалиёти суиқасд оҷиз будани давлатро нишон медиҳад. Шахсоне ки даъво доранд давлат дар маҳбасхонаҳои амнияташон олӣ буда амнияти ҷони як маҳкумро таъмин карда наметавонанд, 100% ҳақанд. Оё пас аз ин хел ҳодиса халқ чӣ гуна бояд фикр кунад? Ин кор номумкин аст. Агар ҳозир курдҳо ба кӯчаю хиёбон бароянд, ҳама зери хун мешавад. Ҳисоби инро кӣ медиҳад? Яъне ки шахсе дар ҷазира буд, ҳазорҳо муҳиб дошт. Агар онҳо рафта бо полису мақомотҳои амниятӣ заду хурд кунанд, чӣ мешавад? Оё хобгоҳҳо, мактабҳо, донишкадаҳо зери хатар нестанд магар? Ақламро гум кардам, Надимҷон. Ҷанги шаҳрвандӣ мешавад гуфта девона шудам. Оиди ин суиқасд илтимос ба мо шаҳр диҳед, хоҳиш мекунам. Ба мо ягон шаҳр диҳед? Намедонам, рафиқон, ман аз ин ҳодиса бехабарам. Ҳоло ба ман иҷозат диҳед, ки ба маҷлисгоҳ дароям. Иттилои муфассалро пас аз вохӯрӣ мекунем. Алайҳи пешвои мо суиқасд ташкил мекунанд. Мо аз телевизион бохабар мешавем. Ин чӣ хел кор аст? Ба фикри шумо натиҷаи ин суиқасд чӣ мешавад, оғои Кая? Баъд аз ин ҳодиса сценарии онҳоро тасаввур карда намешавад, Надимҷон. Баъд аз ин хабарҳои муҳиме мешавад. Аз мо ҷудо нашавед. Баъд аз рекламаҳо боз якҷо мешавем. Чӣ шудааст? Кӣ кардааст? Бояд ягон кор кунем. Оё ӯ зинда аст? Оё ягон сухан гӯй? Ту медонӣ? Аз куҷо донам? Ман ҳам мисли шумо ин воқеаро аз телевизион дидам. Рафиқон, бас кунед, ором шавед. Кори шудагӣ шуд. Ҳоло бояд фикр кунем, ки чӣ кор кунем. Оё аз ҳукумат ягон маълумот намехоҳем? Оқибати пешвоямонро намепурсем? Фаромӯш накунед, агар инро мо пурсон нашавем, мақомоти боло будаи мо ҳатман мепурсад. Пешво чӣ зинда бошад, чӣ мурда, фарқаш чие? Намефаҳмед? Фурсати мусоид пеш омадааст. Ин чӣ фурсат будааст? Бо даҳони худат гуфтӣ, Маҳмуд бародар, ки мақомоти боло ҳисоб мепурсад. Мебинем, ки чӣ хел ҳисоб мепурсад. Ба кӯчаҳо баромада ҳамаро ба хок яксон мекунанд. Даро. Лаба ҷаноб, маро ҷиғ задед? Гузар, инҷо бишин. Чӣ тавр ба ин зудӣ хабардор шуданд? Онҳо карданд. Онҳо хизматрасонӣ карданд. Мисли суиқасди Фират Динк ҳам ӯро куштанд ва ҳам посбонҳои бечораро гунаҳкор карданд. Барои ин дар васоити ахбори умум шахсони онҳо амал карданд. Акнун мардумро фиреб додан мехоҳанд. Хайр ҷаноб, ҳоло чӣ кор мекунем? Бекор менишинем агар? Ман фавран бо сарвазир вомехӯрам. Бале. Оғои Мазҳар, шуморо пайваст кунам? Чаро истодаед? Пайваст кунед. Хуб шудааст. Оғои Мазҳар, Воситаи ахбори умум аз ин ҳодиса чӣ хел хабар ёфт? Охир бояд ин амалиёт махфӣ мемонд. Чӣ хел бохабар шуданашонро то ҳол намедонем. Аммо ин ҳамларо шахсони соҳиби технологияи олидарҷа карданд. Ин кор бошад бо кӯмаки хизматрасониҳои бузурге анҷом ёфтааст. Аммо маълум аст, ки аз ҳар як ҳаракати ин амалиёт фоида дидан мехоҳанд. Акнун чӣ кор мекунем? Бояд исбот кунем, ки он шахс намурдааст. Он шахс фавран бояд сухан кунад. Бисёр хуб мешавад. Аввал оташи шамъи дурӯғгӯёнро хомӯш кардан лозим аст. Ҷаноб, агар хоҳед суханрониро дар ҷазира ташкил кунем. Гуфтан лозим, ки ин суиқасдро давлати Туркия ташкил накарда, балки дар лаҳзаҳои охир маҳз туркҳо ӯро наҷот доданд. Ин хел гуфтан ба фоидаи мо мешавад. Ин корро дарҳол ташкил кунед, оғои Мазҳар. Набояд ин корро ба таъхир гузошт. Акнун чӣ кор мекунем, олиҷаноб? Суханронии шахси дар ҷазира буда пеши роҳи фитнаандозонро мегирад. Ва ин суханронӣ нақшаҳои хоинонро вайрон хоҳад кард. Айни ҳол гуфтаи ту мешавад. Бале. Йигит, мо аввал кори худамонро кунем, Собитро ба хок супорем. Итоат, олиҷаноб. Бо иҷозати шумо. Бале, бародарон, маросими ҷанозаи бародари шаҳидамон Собитро сазовор мегузаронем. Ака, чӣ хеле ки гуфта будӣ, ба Орзу хабар додам. Хуб кардӣ. Мо вазифаи худро иҷро кардем. Меояд ё намеояд, ин кори ӯст. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Озодӣ муборак. Ташаккур, ташаккур. Озодӣ муборак, акай Наҷиб. Саломат бошед. Озодӣ муборак. Саломат бошед. Муборак бошад, акай Наҷиб. Ташаккур. Озодӣ муборак. Худованд шуморо ҳам наҷот диҳад, наҷот диҳад. Озодӣ муборак, сардор. Насиби шумо ҳам озодӣ бошад. Ташаккур. Ваъда додам, вафо мекунам. Аз пай кор машав. Нигарон набош. Хабар ки гирифтам, ба ту мерасонам. Ташаккур. Дар дастам далелҳое мебошад, ки зани падарамро нобуд мекунад. Шахсе ки ӯ маро куштааст, Синон будааст. Ӯ шарики шайтони раҷим аст. Ҳаргиз думолашро сар надеҳ. Интиқоми маро ҳам гир. Хуб, бародарон, худованд шуморо наҷот диҳад. Саломат бошед. Оҳ, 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 оҳ. Сардорам, оғои Синон омаданд. Дарояд, ба дарун Майли, сардорам. Биё, Синон ҷон, биё, шӯркарам мехӯрем, биё. Не, ҷаноб, як равии Наҷиб маро мехӯрад. Шӯркарам хӯрдан хуб мебошад, аммо туро хӯрдан хуб нест. Чӣ хел туро мехӯрда будааст? Ба дасташ як қатор наворҳо афтидааст. Қотил Бердан пайдо шудааст. Як соат пас дар суд мешавад. Пас аз ин бошад, Наҷиб озод мешавад. Агар Бердан сухан кунад, ман месӯзам. Ором бош, шераки ман, ором бош. Оё тарс ба ин шиками калони ту мезебад? Ана бин, бин, кушо, кушо, кушо. Даҳонатро кушо, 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 кушо. О, кушо, кушо, кушо. Ваба. Мунтазир нашав. Дафтари Бердан кайҳо маҳкам шудааст. Касе ӯро кушта наметавонад. Аммо Наҷиб аз қафои ин кор мешавад. Синон, шеракам аз ҳад гузарондӣ. Ӯ полис аст. Кораш кофту ков аст. Албатта ки аз пайи кор мешавад. Чӣ, пас маро дастгир намекунад? Ҷасади зиндаи Берданро ёбанд, ӯро месӯзонанд. Аммо мунтазир нашав, бо ҷасади мурдаи Бердан туро намеёбанд. Набераҳоям чӣ мешаванд? Агар онҳоро гирад чӣ? Касе набераҳои туро намегирад. Биё, ана ба ту шур карам, бисёр хуб тайёр карда шудааст. Оби лимӯ ҳам резам? Рез. Кани гир, акнун рафта аз пайи корат шав. Пас ин амалиёти суиқасдро кӣ ба зиммаи худ гирифтааст? Ҳоло ист, номи ӯро ба ту мегӯям. Оё ин қотил кист, ки ҷасорат карда ба маконе, ки аз он ҷо парранда пар назада ва ба он ҷо даромадан ғайриимкон аст, ворид шуд? Бошад, номи ин шахс Йигит Гундузалп мебошад. Ҳама маро хуб гӯш кунанд. Номи ин шахс Йигит. Аблаҳон Йигитро зери ҳадаф гирифтанд. Баъд аз реклама боз вомехӯрем. Бо мо бимонед. Олиҷаноб, мудири амният бо шумо вохӯрдан мехоҳад. Майлаш, меравем. Йигит Гундузалп кӣ ҳаст? Як коргари амният аст. Дар амният корҳои ношоям кард. Ӯро аз кор зада пеш карданд. Пас ба ҷазира чӣ хел даромадааст? Чӣ хеле мешавад? Бо як гурӯҳ ҳамкорӣ карда даромадааст. Аммо асоси кор медонӣ дар чӣ аст? Дар чӣ ҳаст? Ин одам мурда аст. Мурда аст? Шумо шӯхӣ мекунед? Чӣ хел шӯхӣ, Надимҷон? Ин одам расман мурда аст, мегӯям ба ту. Пас ин чӣ хел мешавад? Гӯш кун. Йигит гуфтани суиқасдчӣ барои як ҷинояташ дастгир шуд. Ӯро ба маҳбас интиқол доданд. Баъд чӣ шуд медонӣ? Намедонам. Кане гап занед. Дар маҳбас бухор шуда паридааст. Яъне ба корвони мурдаҳо пайваст шудааст. Яъне ки дар расмият зинда нест, аммо коргари махфии давлат мебошад. Оё иштибоҳ накардам? Айнан мисли гуфтаам. Барои ҳамин ҳам ин шахсро дастгир карда ба маҳкама кашидан дар кор. Пас мефаҳмем, ки дар қафои кори суиқасд кӣ будааст, Надимҷон. Бо шумо ҳамкорӣ карда, бо корҳои ғайриқонунӣ даст зад ва ҳамин хел мурда рафт. Ҳамчунин бояд мегуфтӣ, ки бо шарафона зисту ҷавон мурд. Ҳам ҷавон мурду, ҳам аз пушти ту мурд. Ба хотири ман, ба хотири ту, ба хотири ӯ, ба хотири ҳамамон худро фидо кард, то ин ки мо дар фазои сулҳу осоиш зиндагӣ кунем. Аз пушти ман мурда будааст. Оё ман рӯи ӯро дида будам? Оё ӯро кофта бо ӯ сухан карда будам? Барои хоҳаре ки рӯяшро дидан намехост, ҳатто барои хоҳаре ки ба ӯ нафрат дошт, худашро фидо Боз кард. ҳамон афсонаҳо. Тамошобинони гиромӣ, Йигит Гундузалп ки суиқасд алайҳи шахси дар ҷазира буда анҷом дод ва қувваҳое ки ӯро дастгирӣ мекунанд, дарҳол ёфтанашон дар кор. Телефонро хомӯш кунед. Мебахшед. Оғои Кая, Йигит ҳоло дар қабристони Нишантепа мебошад. Лутфан чораашро бубинед. Ту нигарон набош. Камтар пас дар он ҷо ғавғое мешавад, ки мурдаҳо бедор мешаванд. Фаҳмидӣ? Майлаш, тамом. Шурӯъ Суҳбатамонро мекунем. давом Як, медиҳем. ду, се. Тамошобинони гиромӣ, ҳоло мехоҳам, ки барои шумо як маълумоти муҳимеро бирасонам. Чуноне ки ба мо хабар расид, раҳматии Йигит Гундузалп ҳоло дар қабристони Нишаттеппа мебошад. Мурдае ки мисли Йигит зинда аст, хабари хубест, ҳамин тавр не? Бале, аз ин ҷо шуморо бохабар кунам, мақомотҳоро ба ҳаракат дароред. Илова бар ин, ба халқи бо виҷдони курд аз ин ҷо садо медиҳам: ин одамро ёфта ҷазояшро диҳанд. Аммо оғои Миник, бо ин суханҳоятон онҳо мегӯянд, ки рӯи рост ӯро зери ҳадаф қарор гирифтанд. Ин хел нест, Надимҷон. Йигит ки зинда будан ё набуданаш маълум нест, парванда дар назди халқ ноаён аст. Баъд аз ин мо ӯро пинҳон кунем, Надимҷон, оё ин ҳадаф мешавад? Не, не, ман мисли Йигит бар ин парвандаҳоро ифшо мекунам, барои бародарии халқҳо ёрӣ мерасонам. Номи қотилро гуфтанд, макони ӯро ҳам гуфтанд. Рафта аз ӯ ҳисобот мепурсем. Гӯш кунед, дар сари ғазаб набояд ба поямон тиша занем. Агар Йигит Гундузалп гунаҳкор бошад, пас полиси давлат ҷазояшро диҳад. Аз марг наҷот ёфта, аммо бо ақл нашудӣ. Худатонро Дамат нигоҳ ро доред. гир. Ман ба шумо нишон медиҳам, аммо ҳоло вақти интиқоми пешвоямонро гирифтан аст. Роҳ гардед, рафиқон. Бо баҳонаи Йигит барои озодии давлати курд ҳисобот мепурсем. Зудтар бошед. Бо иҷозат, Собир. Йигит, падарат оё хуни сардорамон дар замин мемонад? Албатта, ки дар замин намемонад. Ту ягон нақшае дорӣ? Оё интиқоми хуни падаратро намегирем? Магар ҳамаамон омодаем, ки барои ту ҷонамонро фидо кунем. Барои хашму ғазаби ҳизби онҳоро фурӯ нишонданд, шахсе дар ҷазира буда суханронӣ мекунад, мегӯяд, ки зинда ҳастам. Мо бошем, ӯро дар дараҷаи олӣ ҳимоя мекунем, ба ягон номаъқулӣ роҳ намедиҳем. Қувваҳои амният набояд қувваҳои шадидро истифода карда террористонро подош диҳанд. Қувваро истифода бурда ба шахсоне ки ин амалиётро истифода бурданд, набояд ёрӣ расонем. Хоҳиш мекунам, наздик нашавед. Як тараф истед. Хоҳиш мекунем. Илтимос, хоҳиш мекунем, акнун ба саволҳои мо ҷавоб диҳед. Олиҷаноб, ба чӣ қарор омадед? Ба мо ягон шарҳ диҳед. Ягон сухан намекунем. Ягон сухан надорем, ба қароре наомадаем. Бо иҷозататон. Хоҳиш мекунем ба саволҳои мо ҷавоб диҳед охир. Лутфан, хоҳиш мекунем аз шумо. Оғои Мазҳар, телефонатонро бардоред охир. Нобакор. Як кор карда бояд йигитро огоҳ кунам. Ба гирдиҳамоӣ омадед ё даъватнома диҳам? Майлаш, ҳозир меоям. Муҳим он ки онҳо набояд иғво андозанд. Халқро аз ин чоҳи канда шуда огоҳ бояд кард. Ин нияти хуб ва савоб аст. Каме пас барои ту ҳам ҳамин хел хок мепошанд. Ба ман деҳ. Тибқи наворҳои гирифташуда маълум шуд, ки қотили Умар Зарба Наҷиб Йилмаз набуда, озодии ӯро талаб мекунам. Марҳамат, шинед. Оё шахсе ки дар навор Умарро куштааст дастгир шуд? Олиҷаноб, он шахс дар суиқасди дар ҷазира рӯйдода иштирок кардааст. Ӯ аз тарафи мақомоти амният дастгир шуда, зери суол қарор дорад. Дар ҷаласаи оянда иштирок карда баёнот хоҳад дод. Қарор. Наҷиб Йилмаз баъд аз татбиқоти наворҳои гирифташуда маълум шуд, ки даст ба куштори Умар Зарба назадааст ва муҳлати дастгиршудаи ӯ хотима ёфтааст. Барои ин иштибоҳ аз шумо узр мепурсем. Худоё, туро шукр мекунам. Табрик мекунам, Наҷиб сардор. Ташаккур, оғои додситон. Ниёзе дар куҷост? Шуморо дар ҳайрат мононданӣ буд. Ана меояд. Дада! Дада! О, писарҷонам. Писарам. Дада, дигар моро танҳо нагузоред. Моро ба хона бубаред, илтимос. Ваъда медиҳам, писарам. Дигар аз шумо ҷудо намешавам. Хуш, Султон Нурбону, чӣ ҳол дорӣ? Дадат аз маҳбас баромадааст, гӯё ки хурсанд Ин хел нагӯед, дада. Мо шуморо бисёр ёд кардем. Мунтазирам, ки кай ба ман навбат мерасад. Ба умеди ман нашава, ба ту навбат намедиҳам. Ман барои ҳар дуятон кофӣ мебошам, фарзандонам. Биё, Нурбону султонам, ҳар дуятонро ёд кардам. Саломат бош, Наҷиб сардор. Ана фарзандҳоятро ҳам дидӣ. Оғои додситон, кор набояд дар ин ҷо тамом шавад. Ҳатман парвардаи ҷиноӣ дар назди адолат бояд ҳисобот диҳад. Ту хостӣ дилатро гӯй. Дар чорчӯбаи қонун ҳар чи аз дастам ояд мекунам. Бо Бердан сухан карданам лозим. Дар пушти ин ҳодиса киҳо мебошад? Бояд ӯ эътироф кунад. Майлаш, майлаш, ту бо ӯ вомехӯрӣ. Дар куҷое ки йигитро дидед, ӯро кушед, хотири ӯро набинед. Йигитро дар ин ҷо мегуронем. Агар йигит аз ин ҷо саломат барояд, ба ҷои ӯ шуморо мегуронам. Ҳоло бошад ба роҳ, зудтар меравем. Қотил ҷавоб медиҳад. Йигити қотил ҷавоб медиҳад. Ин чӣ ғаво бошад? Бояд як мазори дигар ҳам мекардед. Ту чиҳо мегӯӣ? Чиҳо мегӯӣ? Бо диққат шав мегӯям. Туро гур кунӣ меоям. Нест бод фашистон! Нест бод йигит! Нест бод фашистон! Нест бод йигит! Нест бод! Нест бод! Нест бод йигит! Қотил ҷавоб медиҳад. Нест бод йигит! Нест бод! Нест бод! Нест бод йигит! Худоё, йигит рафта бошад. Йигити қотил ҷавоб медиҳад. Оҳ, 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 инро бина. Гӯш кун шеракам, он одамҳое ки мебинӣ террористанд. Ҳоло бошад бераҳмона ба мазоре ки ҷони худашро дар роҳи ватан фидо кардааст ҳамла мекунанд. Оё шумо дар ин ҳодиса хомӯш мешинед? Агар мургӯӣ мемирем. Мунтазири ишораи шумо ҳастем. Ин хел бошад ба шумо се калима мегӯям. Занед, шиканед, пора пора кунед. Он қотилро ҳам сиҳат саломат нагузоред. Рафиқон, имрӯз рӯзи пуштибонӣ кардани ватан аст. Онҳо ба ҷанозае ки худро дар роҳи ватан фидо карданд ҳамла мекунанд. Оё аз онҳо ҳисоб намепурсем? Оё ҷанозаи шаҳиди худро соҳиб намешавем? Ин хел бошад, рафтем шерони ман. Муҳтарам ҳамватанони азиз ва рӯзноманигорони гиромӣ, як қатор гурӯҳҳое ки дар ин ватан оромӣ осоиш намехоҳанд алайҳи шахси дар ҷазира буда суиқасд ташкил карданд. Аммо бо шарофати мақомоти амният ва маҳорати волои онҳо амали онҳо бекор карда шуд. Нагузоштанд ки ҳатто аз бинии шахси ҳадаф гирифта хун резад. Ҳоло шарҳи худашро шунавед. Чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, дирӯз алайҳи ман суиқасд ташкил карда шуд ва дар натиҷаи ин ҳатто ба ман осебе нарасида хушбахтона наҷот ёфтам. Агар имрӯз дар ин ҷо зинда бошам, бо шарофати онҳо зиндаам. Ман аз он посбоне ки ҷони худро барои ман фидо кард миннатдор мебошам. Умедворам ки ҷинояткоронро ҳар чӣ зудтар дастгир мекунанд. Худатонро ҳимоя кунед. Ҳаргиз ба тарафи онҳо тир накушоед. Меравем. Зудтар, зудтар, зудтар. Яқин медонам ва боварӣ дорам ки давлати Туркия ин амалиёти суиқасдро ташкил накардааст. Чӣ воқеа? Ин одамҳо кистанд? Аз куҷо медонам? Танҳо худатонро ҳимоя кунед, тир накушоед. Ба халқи Туркия гуфтаниам ки саломатии ман хуб буда, зери ҳимоя ва дар амният қарор дорам. Халқи курд набояд андешае кунад. Бозичаи шахсоне ки дар байни ин ду халқ иғво, фитна меандозанд, набояд шаванд. Давлати мушфиқи Туркия 10 сол мебошад ки маро зери ҳимояи худаш қарор медиҳад. Баъд аз ин ҳам ҳимояи маро давом хоҳад дод. Акнун баъд аз ин ҳамин хел мешавад. Якҷоя дар фазои сулҳ, иттифоқ ва дар фазои якдилӣ бо сулҳу салоҳ зиндагӣ мекунем. Зиндагӣ карданро бояд биёмӯзем. Gecelerim haram haram haram, ona deyin gelsin. Nefes alabilmir darxır adam, ona deyin gelsin. Belki de məndən canımı almaq istəyir o. Razıyam alsın alsın tamam, ama deyin gelsin.